салом мардуми тоҷик, салом тамошобинони азизу гиромӣ. Мо як гурӯҳ блогерон, як гурӯҳ занҳои тоҷик тасмим гирифтем ки челлендж кунем. Аниқтараш челленҷи нарху навои хӯрокае ки қариб ҳар рӯз мо шумо истифода мебарем дар баъзе аз минтақаҳои ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистон, ҳатман Россия ва ҳатто Германия низ иштирок мекунад. Биёед акнун ҳамроҳ тамошо мекунем, мебинем кани нарху навои хӯрока дар фасли зимистон чанд сомон ҳаст. салом тамошобинони гиромӣ, ман Нилуфар ҳастам аз канали Арзанда. мо дар Тоҷикистон дар Хуҷанди Бостонӣ ҳастем ва ҳозир бошад дар бозори Панҷшанбе қарор дорем. биёед акнун меравем ҳозир ҳамроҳ нарху навои маҳсулоте ки қариб ҳар рӯз мо ва шумо истифода мебарем мепурсем кани чанд сомон ҳастанд. рафтем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинем тамошобинони гиромӣ, пиёз ҳаст. мана хел калон карда ҳама пиёзоя мондагӣ ҳасте. мана ҳатто нарху навои пиёз низ нависондагӣ ҳасте. 2 сомон мани нархи пиёз килош ва инаш бошад 1,5 сомон килои пиёз. ман инҷа бошад чӣ хеле ки мебинем беҳад бисёр сабзӣ ҳаста. нарху навош низ нависондагӣ ҳастанд. сабзӣ 1,5 сомон килош. ва дар ин ҷо тамошобинони гиромӣ картошка, чӣ хеле ки мебинем картошкаҳои хушрӯ, картошкаҳои сурх. ин картошкаҳо чанди ако? ай чанд сум то чанд сум сар мешавад? ин 3 килош 10 сомон. инош сеними? ҳамаш 3 ним. Салом дӯстони азиз, ман Фарангиз аз канали Ясминка ТЖ. мо дар севери Россия, шаҳри Нижневартов зиндагӣ мекунем. ман ҳозир дар назди мағозаи Магнит қарор дорам. рафтем ҳамроҳ нарху наворо мебинем. бо мо картошка дар магазини мо анахе 2 килоа 119 рубл, боз 112 рубл 2 килоа. анаин 21 рубл. анахе мишке ҳаст 22 рубли. мо аз анамин 21 рубли мегирем 1 кило ҳозир. 3 намуд пиёз будааст. анаин пиёз 21 рубл килограмм, анаинаш 68 рубл килограмм ва анаинаш ним кило 59 рубл. мо аз анамин пиёза обичный 21 рубла мегирем 1 килограмм. сабзи нашустагӣ 21 рубл, сабзи шустагӣ 39 рубл ва мана инҷа фасовани 47 рубл. мо аз анаин шустагиш мегирем, камтар мондааст, ба фикрам 1 кило мебурад. салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен. дӯстони азиз, бо шумо ҳастам ман Саодат аз канали Оилаи тоҷик дар Олмон. айни ҳол қарор дорам дар Германия, шаҳри Ҳамбург ва мехоҳам якҷоя барем нархи навои ҳамбурга бифаҳмем. бо мо бошед. дӯстони азиз, мо ҳозир дар ҷои картошкаҳо қарор дорем. ана инҷа бошад ҷои картошка ва картошка нархош ҳар хелай. 1 евро 25 сар мешавад то 2 евро 44 цента. ана мехел. ана ман инҷо нигоҳ кардам, картошкаи 1 килоҳа наёфтам. 500 грамма ҳаста, 1,5 ҳаста. ана хулас ҳамин хели ман интихоб мекунам. ана ми 2 килоҳаша картошкаи 2 килоҳа мегирам 1 евро 46 цент. ана инҷа боша пиёз. пиёзам ҳар хелай нархош. инҷа 1 евро 27 цент. ана инҷа боша инои 500 грамман 1 евро 95 цент. хулас 1 евро 46 цент. ана и калон таракош. ана и сирхош бошанд 1 евро 27 цент. ба фикрам 500 грамман. ва ман мегирам пиёзи
پیازی 2 کیلو هم میگیرم. خیلی گفتم پیاز 1 کیلو هم نیسته. خلاص 1 یورو و 27 سنت. دوستانی عزیز، ما حاضر در پیش سبزی ها قرار داریم. سبزی ها نرخش هر خیلن. انا اینجا باشه 1 کیلوش 97 سنت. انا ایوش بیو 1 یورو و 46 سنت. ایوش خیلی 2 کیلویه 1 یورو و 36 سنت. خلاص من انا میشه میگیرم 97 سنت 1 کیلوش. ассалому алайкум дӯстони азиз, ман аз канали Тридочинки айни замон қарор дорам дар бозори вориси Сомони шаҳри Душанбе, воқеъ дар шаҳраки Гипразем. касоне ки намедонед, ҳозир мо вориди бозор мегардем ва аз инҷа нарху навои хӯрокара якҷоя мебинем. дӯстони азиз, дар инҷо картошка 3 сомону 30 дирам нархи 1 килограммаш, дар инҷа бо ҳаст 3 сомонаш ва ё майдатарам ва ҳаст 3 сомону 30 дирама. мо ҳозир барои санҷиш 1 килограмм аз анамин 3 сомону 30 дирама гирифтем. пиёзи сурх 1 килограммаш 5 сомонӣ. тамошобинони азиз, айна ин намудаш бошад 1 сомону 60 дирам нархи 1 килограмм пиёз. аз инда майдаш 1 сомону 40 дирам. мо 1 сомону 60 дирама гирифтем. инчунин дар инҷа сабзи ҳаст 80 дирам 1 килограммаш, баъд калонтаракош 1 сомон. мо 1 килограмм аз 1 сомона мегирем. салом дӯстони азиз, имрӯз мо қарор дорем дар Ашан Сити ва ман ба шумо ҳастам Ҳосия Диёрова ва имрӯз мо якамакак харид мекунем, нархҳои Ашана нишон медиҳем. сабзи 1 сомону 35 дирам. тамошо бино, сабзи зард 1 сомону 35 дирам. не 4 сомон сабзи зард 4 сомону 60 дирам. сабзи зард мегирам ман ва бояд чӣ гирам? пиёз ва картошка. картошка 4 сомону 35 дирам. хеле картошкаи майдаи хеле безеб малмайда. картошкаи нағз дар тах мондагиян. тамошо бино, ҳа 1 кило мегирем, баски инҷа дигар картошка намебинем мо. пиёзи на 3 сомон. чанди орд? 230, 235. фатир чанд? ин макаронотон чанди яко? чанди макарон? кадомаш 8 сомон? килобаяш 8 сомон. ин пачкаҳо чанд? 10 сомон ҳамин пачкаҳо ҳамаш? хуб, мо дар ҷое ки бринҷи мефурӯшанд дар ҳамин ҷо қарор дорем. ман инҷа чӣ хеле ки мебинем чанд намуд бринҷо ҳастанд. бринҷи ёва, бринҷи кенҷа. ин бринҷотон чанди? бринҷо чанди мегум? ай 10 сомон то 11 сомона? мана 1 кило бринҷ аз 10 сомон то 11. 9 сомон, 10 сомон, 12 сомон да? хуб, мо бошад ҳозир дар ҷое ки равған мефурӯшанд қарор дорем. ман инҷа равған. шумоен инҷа да? чанд сумиян рӯғанотон? ай чанд сум то чанд сума сар мешад? ай 70 то 80 сомона. ин 5 литраша? мана рӯғани ширин кардагӣ ҳамаш ё ки ширин накардаш ҳам ҳаст? ширинаш 70, ширинаш 80. ин 1 литраҳо чанди? 18 сомон 1 литр равған. دوستانی عزیز، ما در پیش روغن‌ها قرار داریم. سورت‌های روغن‌ها خیلی زیاد هستند. خیلی نمودی سورت روغن هستند و ما حاضر فقط یک نمودی سورت روغن چی میکنیم؟ نگاه میکنیم روغنی سیمیچکا. روغنی سیمیچکا 1 یورو و 93 سنت. ای همین روغن میگیریم. ما در نزد آرد قرار داریم. چه خیلی که میبینین
сортҳои орд хеле зиёд ҳастанд ва нархҳошам албатта ки гуногунанд. дар инҷа нархи орд як килош 37 цент сар мешавад то 1 евро 46 цента. ана хулас ман ҳар вақта анами мегирам. анами орд ман ҳар вақта мегирам. чӣ хеле гуфтам 1 килош 37 цент. дӯстони азиз, мо дар ҷои макароно. дар инҷа чӣ хеле ки мебинем сортҳои макароно хеле зиёд ҳастанд. нархҳошонам албатта ки гуногунанд. ана масалан анами намуди сорти макарон 1 евро 46 цент. ана ин намуди сорти макарон боша 86 цент. ана ин намуди сортиш 500 граммаш 2 евро 54 цент. ана ин намуди сортиш ишам 500 грамма 1 евро 95 цент. ана ин намуди шпагетти 76 цент. ман ҳамин мегирам, ҳамин шпагетти. дӯстони азиз, мо дар назди бринҷ. ана чӣ хеле ки мебинем сортҳои бринҷам ҳар хелаҳанд. нархҳошам албатта ки ҳар хелаҳай. дар инҷа сар мешавам арзонаш 96 цент. ҷам хеле бринҷи зарда, дарози зард 96 цент. ана иш боша 1 евро 93 цент. бринҷи басмати беҳтарин бринҷай. хулас ҳар хелай бринҷон. ана ман мегирам анами бринҷ 1 килош 2 евро 15 центай. бояд аз рӯи рӯйхат ман 1 кило орд харам, вале дар инҷа чӣ тавре мебинед ҳамаш қариб лимчаянд. хостум нархи лимчара фаҳмонам. 50 килограмм орд 250 сум, 245 сум, 260 сомон. ҳам хеле нарх дора. ҳозир мо 1 килограмм мегирем барои санҷиш. нархи килоакиша месанҷем ки чанд пулай. анамин намуд орд, дӯстони азиз, нав якум ҳаст. и орди тоҷикистон 1 килограммаш 5.5 сомон. дӯстони азиз, ина бинед, ино ҳамаш 1 килош 9 сомонӣ. чанд намуд дора. аз ин макароно инчунин ҳаст 8 сомону 7 сомон, вале анами сифати 9 сомонаш нақстаракай. ана бинед, спагеттиое ки мо бояд харидорӣ кунем 11 сомон 1 килограммаш. бринҷоям дӯстони азиз 9 сомона ҳаст, 10 сомона ҳастай. баъд бо қиматтаракош ҳастай. бринҷои калонама дар назар дорум. бринҷи майда 5 сомон 6 сомон ҳастай дар анами бозор. иҷа бинед, бринҷои юбилеи регар 13 сомон 1 килограммаш. девзираи исфара 13 сомон 1 килограмм. ана бинед, краснодарам 13 сомон. дӯстони азиз, равғани пахта 1 литраш дар бозори вориси сомон 18 сомон. дар вайш алейнаш бошад 20 сомонӣ ҳастай 1 литра равған. равғанои подсолнечни аз 99 рубл сар карда то 199 рубл ҳаст 1 литраҳо. мо аз анамин 105 рубли мегирем. анакнун орд мехарем. орд аз 49 рубл сар карда то 109 рубл аст. мо аз 49 рублаш мегирем, чунки ман гирифта будам. сифаташ нақс. нои спагетти аз 54 рубл сар карда то 89 рубл. лекин ино ним килоги, ана инҷо 83 рубли. ба мо 1 килоги лозим. мана дабрадея дар инҷо 79 рубл 1 килограмм. ма ба назди бринҷо омадам. бринҷо аз 79 рубл сар карда то 179 рубля. лекин дар инҷо
1 кило нест, фақат 800 грамма ва 500 грамма. мо анамин биринҷа интихоб кардем 99 рубл. دوستا قرار داریم در طرف جای برینجا و نگاه کنیم انا چه خیلی ریس لپلو و پا اوزبکسکی 23 سومون و این همون ریس برینج 23 سومون 18 سومون برینجی دوزیره 16 سومون اینش هم 16 سومون ای همه ارزون و فیلم میایم каждый день 13.90 значит ай ҳама қимат тамошобинам 26 сомоно буда ма бошум биринҷи инай хали ирӯз мо чӣ мепазем и 700 граммай анам хали биринҷ мегирам ма ай бозорам харам ам хали биринҷ мегирам ва нархи и 10 сомоной 700 граммаш тамошобинои на ҷои ордо мода орди 1 килоа дар корай ҳаста 11 сомон жешваиш инаш 17 сомон чина модай намедонам фарина типа ба ҳаста ина чӣ бошад мука альтра 45 сомон ва ҳаста ина орди 10 сомона мегирем хай макфа 11 сомон 1 кило тарафи макароно омадем ман спагетти 1 килоа мегирам иҷода макаронои беҳад қимат ва беҳад арзон аст нигоҳ кунед 9 сомон чанд килоа 1 кило анаи буона 9 сомон ва ина макфа неки тамошобинам ман фақат ай макаронои ролтон мегирам спагеттишам ай ролтон мегирам ай лапша ай рожки ҳамаш ман ай ролтон спагетти пансма мегирам 5.95 ним килоя ба фикрумам хато накунем 400 грамм дута мегирем хай 1 кило меша барои ки ира калонаш нестай дута майна мегирам спагетти бо аста иҷа дига намуд озимаш мода нишон месем спагеттие ки камтар қиматтаранд 18 сомон масалан астай макарони 32 сомон авнамин намуд макароно камтар қиматай ана ҷои рӯғанода омадем 22 сомона алейна ма мегирам алейна 21 сомонай вой ҳама рӯғани арзон раҷа ҳастай 20 сомон наи корона изобилия чия инош майда таракан 20 сомон хулоса 21 сомон ҳамин нарх мо ята алейна мегирем алейна 21 сомония анамин намуд шакар 1 килограмм 9 сомонӣ меистад шояд дар ягон магазин бо арзонтар бошад вале дар дохили бозор ҳамиҷа ма 9 сомонӣ дидам ва харидорӣ карда истодам чизи дигаре ки бояд мо харем анами тухм ҳастай нархи 30 дона тухм як пачкаш 32 сомонай вале агар дона гиред 1 сомону 10 дирам айни замон мо 10 дона мегирем ин мешава 11 сомонӣ чизи дигаре ки ман харидам саҳар барвақт ин шир мебошад аз рӯи хат вале ширама аз бозор неву аз назди хонамон харидорӣ кардам зеро ки ба мо ҳар саҳар шир меоранд аз хонаҳо шири хонагӣ харидам 1 литрш 5 сомонӣ дӯстони азиз инчунин вай меора мошин меора барои фурӯш дар назди домҳо ва ё бошад 4.5 сомона 1 литр шир дӯстони азиз инҷа мо дар пеши шакарем ва дар пеши ма чӣ хеле ки мебинед 2 сорти шакара нархҳои ҳардуш 76 цента ҳардуш як нарханд ва мо 1 кило шакар мегирем дӯстони азиз мо айҷа шир мегирем шир 1 литри шир 76 цент 76 цент 1 литр дӯстони азиз мо дар назди тухм инҷа тухмо бошанд 1 евро 25 цент 10 дона тухм ана иҷаш бошанд
10 дона тухм 2 евро ва 84 цент. Ана иҷа боша 6 дона тухм 1 евро ва 75 цент. Иҷа 6 дона тухм 1 евро ва 54 цент. Ана ма ана ми тухм гирифтам 10 дона 1 евро ва 25 цент. 10 дона тухм размери М. ана ҷои тухмо омадем 10 дона тухм 13 сомон 35 дирам. Чанд дирами арзон шуда 13 ва 35 ҳамаш қариб я нарх 13 ва 35 яна 11 ва 95 будай. Дига умуман 10 дона тухм ҳамаш қариб ки 1-2 сомон фарқ доштия. Хай мо якадомаш гирем ака ин яйцо дӯстон ҳамашам ҳама қариб ки ячие. Айна мишма мегирам. Тамошобинон тарафи шакар омадестем. Шакар чанд сом? Килош 8 сомону 95 дирам. Килои шакар ба фикр даҷа 1 килоа шакар нестай. Ё ҳастай? 1,5 килоа шакар мегирам, барои ки 1 килоа шакар ман надидистам даҷа. Ҳастай 2 килоа ҳастай чи 1,5 килоа. Хайдам не 1,5 килоша мегирем. Асос нархаш 8.95. ҷои широ омадем, нигоҳ кунед. Широ сар мешаванд ай 5 сомону 60 дирам то 10 сомону 10 дирам. ҳаст ина 7 сомону 95, 7 сомону 65, 6 сомону 65. Ман мегӯям нами 6 сомону 65 бигирам. Бутулкаги бо бурдан шаквайра. Хай мо мегирем ай анами шири молочная радость. Чанд соми? 6 сомону 40 дирам. اینجا یک نمود شکر بوده است. نرخش 47 روبل 1 کیلوگرم. نرخ شیرای 1 لیتر از 49 روبل سر کرده تا 89 روبل. ما انامین домик в деревне انتخاب میکنیم. نرخش 69 روبل. نرخ تخم از 52 روبل تا 73 روبل. ما انامین تخمی 61 روبل انتخاب میکنیم. همه اینها 10 تا گی. 1 кило шакар 8 сомон. 8.5 сомон. ман инҷа чихеле ки мебинем тамошобинони гиромӣ ҷои тухм омадем. мо дар инҷо ҳама нарху навош нависондагӣ ҳаст. 1 дона тухм инаш 1 сомону 10 дирам, 1 сомону 5 дирам, 20 дирам, ҳатто мана 95 дирам низ ҳастанд. ширро бошад мо айдаҳани дари хона мегирем ва дар мағозаҳои шаҳри мо бошад 1 литр шир аз 6 сомон то 10 сомон ҳастанд ва мо аз даҳани дари хона 1 литр ширро 4 сомон мегирем. аз мағоза омадам. ана ҳамаи хариди ман. хостам ба шумо чекро нишон диҳам. ҳамроҳи пакет хариди мо 552 рубл шуд. агар ба курси тоҷикӣ ҳисоб кунем тақрибан 150 сомон агар 1000 рубл шавад, ҳамин хариди мо ба 82 сомонӣ тақрибан рост меояд. Тони азиз, ман магазин омадам, харид кардам ва мехоҳам ки чека ба шумо дар як бор нишон бидам. хулас обшим ҳами хариде ки мо кардем, хариди имрӯзаи мо ҳамагӣ 11 евро ва 68 цент шуд. ина хариди ман умумӣ шуд 103 сомону 19 дирам. марҳамат тамошобинони азиз, ин буд хариди имрӯзаи мо аз бозори вориси сомон. ҳамагӣ анамин хариди ма инчунин дареҷа бояд шир боша
ҷамъу ҷамъ ҳамаш 80 сомону 50 дирҳам шуд. ин буд челленҷи мо бо унвони тоҷик. мо ҳамакаса ҳамроҳ ҳаракат кардем то ки каме ҳам бошад ин видео ба шумо шавқовар бошад. ҳатман фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед, баҳогузорӣ кунед ва як чизи дигарашро фаромӯш накунед. Чизи асосиашро гӯем, ҳамаи ин бо унвони тоҷикро ки беҳад бисёр ҳаракат кардан дастгирӣ кунед, аниқтараш обуна шавед, видеоҳошро тамошо кунед ва ба ин видео низ лайк монед, ба наздикони худ, дӯстони худ равон кунед, то ки онҳо низ бохабар шаванд аз нарху наво. Видеои мо ба охир расид. Хайр, то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.